салом дӯстон, айни замон дар байни маркази савдои сиёмамол ва бозори саховат қарор дорем. Дар ин ҷо худи бозори саховат, дар ин ҷо бошад дарвозаи боғи фирдавсӣ ва ин бошад маркази савдои сиёмамол. хонаи фурӯши имрӯзамон дар ман ҳамин бинои истиқоматӣ ҷойгир аст. Бисёри бад гап мезанем, рафт. марҳамат дӯстони азиз, худи бинои истиқоматӣ аз 9 ошона иборат бошад. хонаи фурӯши имрӯзамон дар 4 ошонаш ҷойгир аст. подъезди бино дӯстони азиз 4 та хона ҳаст, лифт ҳам ҳаст ва худи хонаи фурӯшӣ. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ се хонагаи пурра мебошад. дар 4 ошонаи бинои советӣ худи бино аз 9 ошона иборат мебошад. ҳама ҳуҷҷатҳои хона ҳаст, бо чизу чорааш фурӯхта мешавад. дар минтақаи беҳтарин ҷойгир аст, рӯ ба рӯи дарвозаи боғи фирдавсӣ, назди маркази савдои сиёмамол ва бозори саховат. минтақаи беҳтарин аст, чунки ҳама чизҳои даркорӣ аз ҷумла мактабҳо, боғчаи кӯдакона, масҷид, бозор ҳамашон дар наздикии хона қарор доранд. навормона ҳатман то охира тамошо кунед ва дар сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат шуруъ мекунем дӯстони азиз. дар ин ҷо даромадгоҳ мебошад, роҳ рав аст, ҳамон мувоҷиҳатхона, якум ҳуҷраи истиқоматӣ, ошхона ва як балкони бениҳоят калон мебошад. шумо метавонед ошхонаро ба балкон гузаронеду дар ин ҷо боз як ҳуҷраи иловагӣ мешавад. сеюм ва чорум ҳуҷраи истиқоматӣ. аз ҳуҷҷатхона бо ҳамон шуруъ мекунем. ҳуҷҷатхона бо ҳамон, дар ин ҷо ҳуҷҷатхона, ин якум ҳуҷраи истиқоматӣ, ҳуҷраи хоб аст. дар ин ҷо ошхона мебошад дӯстони азиз. ва тамошобинони гиромӣ, чӣ хеле ки гуфтем, дар хона балкони калон аст. марҳамат, ман ҳамин балкон мебошад. шумо метавонед ошхонаро ба балкон гузаронеду ва дар ин ҷо ошхонаро ба чорум ҳуҷраи истиқоматӣ табдил диҳед. дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ, меҳмонхона дӯстони азиз. тирезаҳои хона тарафи роҳи калонро нигоҳ мекунаду тарафи сиёмамол дӯстони азиз. минтақаи беҳтарин аст. дар ин ҷо сиёмамол рост агар равем ба тарафи дасти чап поён фуроем гипразем, ба тарафи дасти рост боло равем мардон ва аз ин тараф агар поён фуроем зебошка бозори корвон ва дар рӯ ба рӯи бино боғи фирдавсӣ. ва ин охир он, яъне чорум ҳуҷраи истиқоматӣ. ва дар чорум ҳуҷра низ боз якте дигар балкон аст дӯстони азиз. нархи хона бошад 926 000 сомонӣ, 85 000 доллар. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид барори кор, худо нигаҳбон.